бинандаи азиз салом, имрӯз суҳбате дорем бо ёвари Котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба масъалаҳои Осиёи Марказӣ ва Ҷанубӣ, ҷаноби Доналд Лу. Хуш омадед ба Тоҷикистон. ҷаноби Доналд Лу, бигӯед ки шумо ба унвони ёвари вазири корҳои хориҷии Амрико дар умури Осиёи Марказӣ ва Ҷанубӣ вазъи амниятии минтақаро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? So much for inviting me today to Radioи Озодӣ. I had worked many years in the Kyrgyz Republic and I have worked closely with Radio Ozodӣ. ба шумо ташаккур мегӯям ки маро ба Радиои Озодӣ даъват кардед. Ман чанд сол пеш дар шаҳри Бишкек фаъолият доштам ва дар он ҷо ба Радиои Озодӣ хадамоти радиои шумо бо забони қирғизӣ бисёр ҳамкории хуб доштам. ин давраи дуюми ташрифи ман ба Душанбе мебошад. бори аввал ман ба Душанбе 21 сол пеш омода будам ки дар он замон ман як марди бисёр ҷавон будам. акнун баъди тақрибан 2 сола мебинам ки шаҳри Душанбе ба пешравиҳо ноил шуда ва муваффақиятҳои зиёд ба даст овардааст. вобаста ба масъалаи амнияти дар минтақаи Осиё албатта ман нигарон ҳастам. пеш аз ҳама нигаронии ман вобаста ба вазъияти иқтисодӣ дар минтақа аст, чунки дар тамоми ҷаҳон нархи маводу сӯзишвории гуногун баланд рафта истодааст. ин ба вижа ба кишварҳои Осиёи Марказӣ барои содир намудани маҳсулотҳои онҳо мушкил эҷод карда истодааст. чизи дигар, имрӯз муҳоҷирони меҳнатӣ ба кишварашон баргашта истодаанд ки барои онҳо ҷои кор мавҷуд нест. аз тарафи дигар 1.5 соли пеш ман дар Бишкек будам ки дар он ҷо як инқилобе рух дод. баъдан дар шаҳри Алмато ҳам ҳодисаҳои зӯроварӣ рух дод. чанде пештар дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон чунин ҳодисаҳо ба чашм расид. ҳамаи ин аз чӣ дарак медиҳад? ман фикр мекунам ки пеш аз ҳама ҳукуматҳо ба мардуми худ гӯш диҳанд, барои таъмин намудани ниёзҳои иқтисодии онҳо чораҳои зарурӣ андешанд, барои аз байн бурдани фасод ва ҳамин тавр дар умум бояд барои ҷавоб гуфтан ба ниёзҳои мардуми худ кӯшиш ба харҷ диҳанд. вазъ дар Афғонистон то кадом андоза метавонад барои кишварҳои минтақа нигаронкунанда бошад? дурнамои ҳукумати Толибон чӣ хоҳад буд? ба фикри шумо оё ҳукумати Толибон дар Афғонистон идома мекунад ва оё Амрико ҳукумати Толибонро эътироф мекунад ва агар не чаро ва агар ҳа бо кадом шарт? We are concerned about the possibility that terrorist groups would again emerge from Afghanistan. We can already see that there are terrorist bombings happening very frequently inside Afghanistan. мо медонем ки гурӯҳҳои террористӣ дар дохили Афғонистон бештар пайдо мешаванд, чун аллакай амалҳои террористиро мебинем ки дар дохили ин кишвар зуд содир шуда истодааст. толибоне ки дар Покистон қарор доранд, мебинем аз он дохил истода ба вазъият дар Афғонистон ҳам таъсири худро гузошта истодаанд. ман фикр мекунам ки ин ҳама барои амнияти Осиёи Марказӣ як таҳдид эҷод мекунад. ҳайати узви мо дар доираи ташрифи мазкур ба намояндагони кишварҳои Осиёи Марказӣ вобаста ба вазъи Афғонистон суҳбатҳо доштем ва мавзӯи таъмин намудани амнияти сарҳадро мавриди баррасӣ қарор додем. мехостам бори дигар изҳороти ҷонибдории президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷаноби Байденро такрор намоям ки мо ба террористон имконият намедиҳем ки на ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва на ба кишварҳои шарики он ягон зарар расонанд. дар мавриди ояндаи Толибон нигоҳи дурбинона дорам. ман медонам ки мардуми афғон ниҳоят қавӣ ва тобовар ҳастанд. дар давоми чанд соли ахир онҳо барои озодиҳои худ, барои таъмини ҳуқуқҳои худ талоши бисёр карда истодаанд. бовар ба он дорам ки онҳо мавқеи худро изҳор мекунанд ва барои озодиву ҳуқуқҳои худ боз ҳам талоши бештар мекунанд. мо кӯшиш дорем ки бо ҳукумати Толибон гуфтушунид барем, то ки онҳо ба ҳукумати худ намояндагони гурӯҳҳои этникӣ ба монанди ҳазораҳо тоҷикон, туркманҳо ва узбекҳоро дохил кунанд. мо ҳамчунин аз онҳо даъват ба амал меорем ки барои таъмини ҳуқуқи занону духтарон чораҳои зарурӣ андешанд ва духтарони ҷавон ба мактаб баргардонда шаванд. аз ҷониби дигар мо албатта барои таъмини озодиву ҳуқуқҳои мардуми афғон ба ҳама шарикӣ хоҳем кард. ба ояндаи Толибон умедвор мемонем ки онҳо як ҳукумати фарогиру хубро ташкил хоҳанд дод. дурнамои ҳамкориҳои миёни Тоҷикистону Амрикоро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? аз дидори шумо бо вазири корҳои хориҷӣ аксҳои пурҳаяҷоне нашр шуданд. мешавад гуфт ки ин мулоқот хеле пурсамар буд. I really like Minister Muhardin. He is someone who has represented his country for many decades as a diplomat, as a government official, and he's a proud patriot of this country. We've had excellent discussions these last 2 days. I am really happy.
ҷаноби сироҷиддин муҳриддинро бисёр дӯст медорам. Он кас инсони хуб ҳастанд ва аз ҷониби дигар дар давоми чанд даҳсолаи ахир кишвари худ ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун дипломат ва намояндаи воломақоми ин кишвар бо як фахри хоса ба ҷаҳониён муаррифӣ карда истодаанд. дар давоми 2 рӯзи сафар мо ба ҳам суҳбатҳои сатҳи олӣ доштем. дар ин суҳбатҳо мо ба муносибатҳои миёни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва ҷумҳурии Тоҷикистон эътибор додем. Таърихан мо муносибатҳои хеле сатҳи баланд дорем ва дар давоми 30 соли истиқлолияти кишвар мо барои дастгирии истиқлолият ва ягонагии ҳудуди Тоҷикистон кӯшишҳои зарурӣ ба харҷ додем ва Тоҷикистонро дастгирӣ кардем, ки имрӯз нисбат ба вақтҳои дигар ниҳоят муҳим аст. дар доираи ин сафар мо инчунин машваратҳои дуҷонибаи солонаро баргузор намудем, ки он дар сатҳи хеле баланд баргузор шуд. мо масъалаҳои гуногун аз ҷумла мубориза бо пандемияи COVID-19, ки дар пайи он ба ин кишвар барои пешниҳодҳои ваксина, омодасозии беморхонаҳо барои табобати мардум аз ин беморӣ кӯмак расонидем. дигар масъулият ин таъмини бехатарии сарҳад буд. мо бесаброна интизор ҳастем, ки дар ояндаи наздик як лоиҳаи наве оид ба сохтмони як постгоҳи марзӣ дар чалдовар оғоз мегардад. дигар лоиҳае, ки мо амалӣ карданӣ ҳастем, ин аллакай коркарди ҳуҷҷатҳои раводид барои муҳоҷират ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аст, ки дар шаҳри Душанбе оғоз мегардад ва дигар зарурат намемонад, ки мардум барои ин кор ба кишварҳои дигар сафар кунанд. масъалаи охирон ин аст, ки мо имрӯз мавзӯи ҳамкориро дар соҳаи энергияи бозтавлидшаванда баррасӣ дорем. мо кӯшиш мекунем, ки кӯмаки техникӣ пешниҳод шавад, то ин ки ба Тоҷикистон барои аз нуқтаи назари энергетикӣ пайдо намудани истиқлолияти пурра ва истеҳсоли энергия аз ҳисоби захираҳои бозтавлидшаванда кӯмаки зарурӣ пешниҳод карда шавад. Lastly, we've talked about clean energy. How can we work together to find financing, technical assistance to make sure that Tajikistan becomes energy independent and continues to produce energy from clean hydropower. барои хабарнигорони радиои Аврупои озод радиои озодӣ дар Тоҷикистон кор кардан бисёр сахт аст. чанде пеш ҳамкорони моро зарбулат ва ғорат карданд. чанде аз ҳамкорони мо иҷозати кор надоранд. оё ин масъалаҳо ва умуман масъалаи озодӣ баён низ баррасӣ шуд? It is essential in any democracy that there be freedom of the media and a strong civil society. We did have албатта барои ҳар кишвари демократии озодии сухан таъмини ҷомеаи шаҳрвандии қавӣ ва воситаҳои ахбори оммаи озод бисёр муҳим аст. мо дар доираи машваратҳои солонаи дуҷониба дар масъалаҳои васитоити ахбори омма ва ҳалли мушкилоти вобаста ба он суҳбати муфассал доштем. дар ин муҳокимаҳо ҳамчунин омӯзонидан ва рушди журналистонро мавриди баррасӣ қарор додем. дигар масъалаи баррасишудаи мо ин вазъияти кормардони радиои озодӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд. мо умедвор ҳастем, ки вазъият боз ҳам беҳтар мешавад. дар зимн ман мехоҳам ба шумоён кормандони радиои озодӣ миннатдории хосаи худро баён намоям, ки шумо дар давоми чанд сол дар ин кишвар фаъолияти шуҷоатмандона доред. ман тамоми изҳороту барномаҳои шуморо мешунавам ва тамошо мекунам, ки хеле шуҷоатмандона пеш бурда мешаванд. маҳз бо шарофати шумо демократия метавонад пойдор шавад. We also had very specific discussions today about the problems faced by Radio Ozodī, and I am confident things will only get better and better. мақомоти Тоҷикистон дар иттиҳоми баҳсбарангезашон дар робита ба ҳодисаи Бадахшон, кишвари ғарбӣ ва созмони Интерньюсро гунаҳгор карданд. оё шумо ба ин иттиҳом вокунише доред? Well, let me first say that we from the United States government extend our condolences to those who've lost their lives. ташаккури зиёд. пеш аз ҳама ман аз номи ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамдардии худро нисбати хонаводаҳое, ки ҷони худро дар натиҷаи ин амалҳои зӯроварӣ аз даст доданд ва ҳамчунин ба аъзои оилаҳои онҳое ҷароҳат бардоштанд изҳор менамоям. мо албатта аз вазъияти имрӯзаи муташанниш гардида дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нигарон ҳастем ва дар якҷоягӣ бо ҷомеаи байналмилалӣ аз ҳукумати кишвар даъват ба амал меорем, ки то он вазъиятро ором созанд. ҳамчунин аз қувваҳои берун аз меъёр худдорӣ кунанд. албатта ҳукумати Амрико имрӯз бо мардум дар тамос аст. он чизеро ки шунидед ё дидед шояд ки ба ҳақиқат рост наояд. Inappropriately involved in communications with people who are involved in the unrest in Nagorno-Karabakh. It could not be further from the truth. ташаккур. бори дигар хушомадед.